Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, бозори нави Корвон, яъне ки бигем, дар ҷои ҳафтум сохта шудагия. Дар ҳамин ҷа қарор дорем. Омадем барои чӣ ки шумо ба мо гап задем, ки киртои духтагиро нишон бидем. Мо омадем, як дукон ёфтем, беҳад хуб, киртоҳои беҳад замонавӣ, новинка дорад. Барои мо ҳамира хостем съёмка кунем. Дар инҷа ҳамаи чизо ҳастанд, нархҳои дастрас қатъӣ ва чизое ҳастае, ки ҳамаш качествоай, качественный чизо дорад. Барои ҳамин мо ният кардем, ки ҳамира съёмка кунем, нарх навоша шумода бифаҳмонем. Ака, биё иҷа, биё. Ана, ки мо сар мекунем, ай ҳамин саршавиш сар мекунем. Дар бораи киртҳои духтагӣ ё истеҳсоли гиҷон, ака? Истеҳсоли Узбекистон, Ташкент. Ака, ки 50 то 60 размер дорам, 5-6 расцветка. Расцветкошам бениҳоят хушрӯанд, духчунам хушрӯ, сангои Сваровски задаги, пешиш хушрӯ кардаги. Нархошон 150 сомон. 150 сомон. Биё, ман дуртар бигирем як бор. Гап зада, гап зада омадам. Як, ду, се, чорта як моделанд, просто фасонашон ҳархела. Пеши иниш бандор аста ва иш санг задаги, ҳархела фасон кардаги. Расцветкошон панҷ расцветка, ҳама расцветкош ҳаст: розовый, серый. Нархош як борига такрор ку, ака. 150 сомон. 150 сомон. Чорта 150 сомон, як хел нарх дорад. Аёш ном доранд? Агар ном дошта бошад, номошон. Ҳамашонам платье, ян намуда накаи, вай вишикаш дига хелтар додаги, ҳам фарқият дорад. Иниш белавдуманӣ ва иш лавдумандор. Ишам 140 сомон нархш, 140 сомон. Инам панҷ расцветка дорад, идета ҳардиш як хеланд. Пешиш дига хел фасона, иниш дига хел, ҳамиқа фарқият дорад. Анака, тамошобинони муҳтарам, ҳамин чизоро гуфтаестай, нархи дона ҳай. Вақте ки шумо оптом хариданӣ меяед, ё бо як 10%, мумкин 20% арзон шумода метиҳам. Барои ҳамин шумо аҳамият диҳед, ки нархи донара гап задистай. Марҳамат, гап зан. Инашам турецкий фасон, ине ки производство Ташкенте, хеле хушрӯй бада. Инам панҷ шаш расцветка дорад, расцветкошам беҳад хушрӯанд. Якта якта мон расцветкош, якта расцветкош горошкаву гулои хушрӯ дорад, панҷ расцветка. Ишам размерош ай 46 то 56 размер дорад. Иниш 160 сомон, 160 сомон. Нархи дона. Нархи дона, нархи арзон. Ин помбахч, ин шам куртаи хушрӯ, пеш жемчугдор задаги. Ишам размерош 46 то 56. Иниш 180 сомон. Ишам вайш тагиш чехолдор, хушрӯи бад омадаги. Ишам тагиш чехол дорад, ишам хушрӯ. Ин иниш полотной материал, полотной. Ишам размераш 46 то 56. Тигр, панҷ шаш расцветка дорад, расцветка фақат байниш однотоновый, лави. Остиношам нишон медодем, остиноша тамошобино хушрӯ мефаҳмидан. Остинош манжетный ано. Ҳами китара гирем, таира нишон тиҳем, ҳамира гирем. Таша не, таша нишон тиҳем ё дигар. Ин лавдомонӣ, лавдомонӣ меган или чи? Лавдомандор. Саломат бошед. Ё 150 сомон. 150 сомон. Ана, ин моделаш модели нав, халат кирта, халат кардагӣ, модели хушрӯй ба раваш, парпари лавдомандор. Инаш 180 сомон аст. Дизайни таш дига хела. Вообще лавдоман задагӣ, парпара вообще хушрӯй кардагӣ. Иниш барчмерка, ай 50 то 60 размер дорад. Ишам гудош ҳархела, панҷ шаш расцветка дорад, расцветкошам хушрӯй бад омадагӣ, панҷ шаш расцветка, горошкаву гулои чанд намуд задагӣ. Иншам 150 сомона, ай 50 то 60 барчмерка размер дорад. Ишам ҳарш як нарх, 150 сомон, ҳарш як фасон. Инҷа боз як фасон дига дорад, амаш парпари. Инаш бо камтар дига хелтар фасонаш, остинош кирёша, рӯй бад кардагӣ. Остинош чи хеле ҳуя. Кирёша меган, ира ям хел кардагӣ. Вай материалаш доинга. Материали доин қат кардаги. Нархш чанд? 150 ҳардаш. Полотно я поплин қат кардаги. Поплин кардаги. Иниш намугор. Ё почадор. Ҳар ини почадор. Расцветкош ҳаста, ин почадор. Ана, буро, буро, расцветкоша буро. Расцветкоша. Якта якта буро, якта якта. Сабз. Иниш мехай серый. Ё 140 сомона почадор. Ин хади почадоршо. Изордор. Ана мирам бро як тем. Ина. Ина расцветка ш ҳаста, ҳамаш ё платья ниш бепӯчан. Ишам то 60 размер дора, барчи мерка. 140 сомона. Инаш молодёжка, ишам модели хушрӯ, пеш бандиго. Остинош необычный тур дорад, иам се-чор расцветка дорад. Иш 150 иша. Харид ҳамаш 150. Иш 130 сомона, иам хушрӯ. Бро, бро, рам якта дата, бро, рам расцветка шам бинам, тамошобино ки интересовать мекунам, меган чи ба вайша нишон надодӣ? Як даҳа дига бро, тамом. Е пашти ҳамаша нишон додӣ. Саломат. На касе ки хоҳишманданд нигаҳ кунанд, ман номрои телефонма мемонам, номрои телефонма мемонам, шумо заказ мекунед, ман шумода доставка мекунам. Ай тарафшам хай гап зада рафтам. Ин тарафшам ҳамаш 150 сомона, яка хай як донаи манекен заге, ҳар расцветка ш ҳаста ина, упаковка да. Ам тараф ҳамаш 150 сомона то охирам касем кадан шумо. Ё номшон чия? И ҳамаму платья да ҳисоб Платья мекунам? Молодёжка анда барои духтарои ёш просто. Не ки ҳамеша канта я бардор нишон ки анамира. Не подоби кирта кадагиай. А? Болош дига хел, поёнаш дига хел, не ки якҷоя духтагия, на хелай. Як маълумот шутар ки. Якҷоя духтагия, прямой духтагия, ин просто миёнаш бандор барои духтарако, беҳад хушрӯ омадаги. Саломат бош. Ҳам хел рафтам ки. Ниёра хай бикун ҳамаш, ҳамаш 150 сомона то охир. 150 сомон. Ина бинед ки ози чизои хушрӯтар хушрӯтар омадааст, беҳад ҳамашон фасон. Ина анамро бардор пештар нишон диҳ. Лакос хушрӯи бадай. Материалш чия? Лакос накардина материал чия? Лакос, а? Хушрӯи бадай. Материал астар бу камтар. Болош санги Сваровски дорад? Болош жемчуг задаги хушрӯ кардаги яка. Размер ош ҳам ҳастай. Нархаш чанд? Нархаш 150 сомон. 150 сомон буда, арзон. Ё дар садбарг 350 300 сомон мефурӯшанд, амира 300 то 300 мефурӯшанд. Ҳар ки тарафша гап задан мегирем. Ин тарафи шифон киртои қиматтар бо камтар 220 сомона. Инош 160 сомонан ҳозир ҳар дин. Ана якта, дута, сета, чорта 220 сомона. Бо камтар қиматтар. Як, ду, сета, 220 сомона, инош 150 сомона. Ё бо чехол дор вай қиматтар. Як киртои болоро нишон медиҳем, баъд абайёро мегирем, биё. На боло сар кун, боло. Киртои боло. Юшта фарқа. Ина киртое ки дар боло ҳастанд, ҳамиён платьё и духтагиан. Чихе ки шумо заказ кардем, платьё и духтагиро нишон диҳед, инамо нишон Ин медиҳем. тараф ин якта, дута, сета, чорта, панҷта, ино 130 сомона. 130 сомона. Поча дор, изор доран ё. Поча доран, хатишон хушро аҳамият диҳем ки инами панҷтаи аввале ки нишон дода боз дар экран мебинен, ё хати брюк ошон будастанд. Брюк ошона. Бидаташ хай платьё башмерка, ин вай пӯна нишон дагирем, ҳавай вай ё. Пафторш эстас 150 сомона, джинсовка ҳаста 160 сомона. И гиҷоян истеҳсоли гиҷоян? Ҳамаш Ташкентай, бормон Ташкентай. Ташкент. Вай хушрӯ бадо. Ин размер ош калон, ай 44 то 54 башмерка. Размер ош хушрӯ замок дор, без замок дора. Ин якта, дута, сета, чорта, инам як чизан, ҳар чораш расцветка просто. Ишам 140 сомона. Инам хушрӯ бад. Ин инаш 150 сомона замок дор. Ишам хушрӯи материали навай, материали необычный. Ё якта, дута, сета, чорта, панҷта, ино ҳамаш 150 сомона ака. Ё расцветка бо доранд. Ёш 130 сомона двойка. Ҳам вай дора, кирта дора, ҳам халат дора. Як ча метавонӣ нишон бидӣ, канта фуроди нишон бидӣ ки мехоҳам ки бисёрш бифаҳмам. Барои двойка мегӯй ва ё ки ҳуй карда наметавонад. На як чана хай ҳуй кунем. На двойка буданаш значит як тара мепӯшана. Туруш отдельная боло. Туруш отдельно мепӯшана. Ҳардуш як ҷоян. Поёнтар ка, поёнтар ка бина. Монш мон поён ка рули. Ина чихел шумо дидистем. Ҳаминҷо чиш отдельный будастай. Платья ш отдельный, болошда тур. Тур дора, турам отдельно метавонӣ ки бипӯшӣ ва ё отдельно метавонӣ ки бипӯшӣ. Саломат бошед. Ина бинандагон, як чизе ки мо шуморо нишон додем дар бораи платьё и духтагӣ, ҳамаям ё новинка анд, ё бозорда каманд, нестанд пашти, ё качество якум сорчай. На касе ки чӣ мекунад, марамат заказ кунед, мо шумода доставка мекунем. Бо борои нав шава ба қарибӣ иншолло 100%. Ана, пеш ҳамин тамошо, вақте ки полный тамошо кардем, шумо лайк монед, поделиться кунед видеои моро, ки бо мо камтар хурсанд шавем, видеои нав нав барои шуморо тайёр кунем.